Ассалому алейкум апои ман, хуш омадем ба канали Синёшоп. Апои ман ҳатман аму лайки бепула биҷиқен апои ман ва ҳатман агар бихоҳем ки акчаи грандиозни подписатсияро фаромӯш накунед апои ман. Намехоҳам бисёр гап занам. Ози пижамои турецки оригинале ки дар любой ҷо 200 сомон 250 сомон нишонтон медиҳам апои ман. Якта ба номери ватсапам мемонам апаҷоно. Метавонед ки чӣ кунед? Аялав нахели нишонтон медиҳам, аялав метавонед скриншот кунед, бинависед ватсапда. мо мегирем ба бозор мебарем, шумо бозор мием мегирем, ё боро ҳамаш дар хона напои ман. Эндо кунед. Ина ми апои ман. На. Турецки оригинал фирма Нидо. На 4XL. Ина. Бафким якта ё дуташ монда ага бафким апои ман. Хай нависен те сарак апои ман. Ина хеле шаста. 6XL. нам часа и почаш нам хеле мумкин да ах одамона барои апои ки намефаҳманд ко мо давтесан. Не, ёш почаш не қамиса апои ман. Ина. Нам хели ки дар суат меса кунам тари меса апои ман. 6XL. Не намудаш. На. И элкай барои духтаракой. Я ба духтар. Аз ман аҷама чанд ҳама чӣ кардагем апои ман. Од наво барои хчон тоқанку у хели не почашон дароз и тари ба не барои духтарако. Хай не почашон калта и ё ба не хелиош. Аз нишон додам апои ман. Не хели аста. метавонед ки скриншот кардам агар кадомаш маъқултон шид. Дар сурат гуфтам ку чхеле аз дар сурат ҳастан тариан. Ина фирмаи ное. Фирмаи беҳтарин ранги чиан. Я Каролина ко фирма аст. Ранги ҳама материалаш намарҳамат кунед апои ман. Ина 5XL размераш апои ман. Барои апои бузбала да гарени зур вариант ҳанё. Ҳам бузбала ҳам хароб намеша. Ина DXL ина хароб намеша. метавонед ки скриншот кунед апои ман. Не 4XL. Ака барои чӣ гуфтам скриншот кунед апои ман? Барои ки вақти шумо мерасед ин суратҳои пижамотон рӯй кунед, мо сурат рӯй намекунем апои ман. Ахтон бафаҳмед ҷа бисёр оли ман ним шабровардагиам. Барои ҳам апои ман бе ташвиш мераса, ҳаматон да мераса апои ман. Барои ҳам гуфтам ки кадомаш маъқултон меса се сурат бигирен. Чӣ кунед апои ман? Рӯй мумкин ки нем дар кор монад. Баъд тарида мо чӣ надорем апои ман. Сурат рӯй намекунем бахшиш апои ман. Барои ҳам печак гуфтам ки чтобы в курсе все. Ну ки нехе намуд шасте. А размеруш ҳам амият пен апои ман. Размеруш ҳам астен аст 5. Ё изорушон дароз апои ман ина. На. Изорушон дароз амият пен ҳамаш амият пен апои ман. Изорушон дароз апои ман. Изор калта. барои духтарако DXL. МК барои хароба кайку. нархи обтоиш бо фарқ мекунад апои ман. пешакӣ бигумтон нархи обтоиш бо фарқ мекунад. 150 сом нархи донашай, нархи обтоиш бо фарқ мекунад апои ман. касе обто мега бо нависа бо хай бо маслиҳат мекунем. фирмаи че леди 4XL. Карен бад фастон хшури раби DXL адавҷам бинем. Короче, не шаби, не дисош собака 4XL. размери бисёр размери калон хшумо накунам. Спед кунед апои ки бузбалаен ку варианти беҳтарин апои ман. И хеле акса боварам ки дар ягон ҷо намеёбӣ апои ман. барои духтаракое ки хароба кан ку хчон тоқа. барои апоиш бузбала ҳам аст апои ман ина 3XL. Не, ё хчон тоқан апои ман. хабо бисёр тарак не апои ман бо хахтон медам бо неёша бо арзон тарак то метам апои ман. ҳеҷ гам надорам апои ман бисёр тарак гирам бо хабо маслиҳат мекунам апои ман.
مثلا 3-4 تا بولو اگر خیلی یه تا بگم 150 تومن پیما بعد همون یه تا میگن چند تا میگن پیما گفتم تون کو میتونن که چیکنن پشکی زکاس کنن پیما در واتساپ منایسن که نمره واتساپ میونم پشکی زکاس کنن که що به من نمیتونم میگیرم نم خیلی размер نمیارم را چیکنن پیما امیر مادا بریم وام بازار میبره بازار به ختمی میگیریم دستاف کنن دارم پیما بخشیش دستاف کنن نمیتونیم دستاف چیکن نداریم خلاصه میروی چه شوه پیما خشتاقای نه سیوشه گره نیخشو ببین نه چی شنیشان تا دون کاپای ما پوچاش کالتا بود کو نه پوچا داروزش دیگه سه دوستش خشوه گره نی فاصون اپا وارانسی بیشو فاصون بیشو دور اپا ما осиндароз варианти осиндароз апои ки дар корака осиндароз ба ҳам кадомоиш ки чӣ буд ку почошон калта буд ба ҳамна почошон дароз шамаса буя хелуша почош дароз поча дароз напои ма хулоса хаем қашанишонтун баса апои ма бо хай метонен хай бо апои ки хеле опт мегирам масал қадимо ҳамкорӣ мекунам бо хай гуфтум ку оптоиш або нахаш бо фар мекуна апои ма нах оптоиш бо фар мекуна адресои бозори Кормон адресои бозори Кормон мешавад 12 мешавад 6 не 12 медост рост мере шашм қатор дасти чап меган сеем одам апои ма леки и борон нест апои ма гуфтум тон апои ма ку и борон нест и бор фақат дар хона метонем ки пешаги закас ки до уҷомумо дигар хедсо дорем халат палат хедсо дорем киртаг хедсо дорем иёра агар хоҳен иёра дар ватсап мо менесем апои ма пешаги заказ мекунем мо пагаста мо мебарем ба бозора мебарем баш мо меяй бозор мегирем апои ма фаҳмидед на анам хеле апои ма ина марҳамат кунед апои ма 150 сом апои ма агар хай агон яхе одам аст ки мегӯяд ки ё туркӣ нестанд хеле апои ма нем чип агар дошта бошем одами ами туркӣ мепӯшагӣ мефаҳмо хе апои ма бе любой хе правека ки материалшон маечни ку маечни милоимак анам таре апои ма албатта хай нишон томидам материалшо землют фаҳман гуку материалш маечни гарени баъд фасонах шуай на размери LKI барои намуд духтаракон гуфтум ку гарени баъд фасонах шу гарени мягкий фасони баъда изорш дароз апои ма успед ки нападёнамаки хеле актио боҳарам кунӣ дар ягон ҷо намеёбӣ ҳатман лайк подписаться фаромӯш накунед апои ма ол актио айпеш апои ма актио айпеш ина марҳамат ки ҳамаш матошон ҳам тари фасона апои ма ҳамаш апои ма марҳамат кунед апоҷоно